Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародарон, падарон ва модарон. Бародаро, як хабари хуш дорем, як хабари бад. Хабари хуш ҳамяе ки мо ҳамаи ҳуҷҷатамонро туғрӣ кардем, алҳамдулиллоҳ сафар кардем тарафи Мянма, иншоаллоҳ тарафи Бангладеш, худо хоҳад. Баъд иншоаллоҳ хабари хушмон ҳамяе ки мо сафар дорем, яъне рафтесем дар мо дуо кунем ки мо соҳ саломат барем. Хабари бадмон ҳамяе бародаро ки дар моро дар аэропорт гуфтанд ки казавни положение дар ҷо, яъне ҳисоби ҳамин беженсо мумкин аст ки шуморо раҳ надиҳанд, мумкин аст ки раҳ бидиҳанд. Мақсад хай худованд дуо кунем дар ҳаққи мо ки моро соҳ саломат раҳ бидиҳанд, дар ҳамонҷо мо бидроем. Мақсад ҳамон ҳадафе ки дорем дар ҳамонҷо иншоаллоҳ бикунем ва баъдан самона бигузорем ва баъдан бародаро шахсое ки хайр карданиянд дар ягон симкарта дига хайр накунем. оли сабаб шуд дар ягон видео дига ман мефаҳмонам ба ҳазур ҳамяе ки мақсад фақат дар Сбербанк карта кадоме битона дар ҳамин номерои Сбербанк карта битона через ягон шинос, через ягон мисол ҷои корто мекунед, ягон хе бикунед, битонем бикунед, кадоме натонад дар ҳаққи мо як дуо кунед, дар ҳаққи ҳам бародаро як дуо кунед, иншоаллоҳ ҳамиам кори хайра. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дар ҳаққи мо дуо кунем ки мо сахт саломат границаи Бангладеша бигзарем, бародари азиз. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Абрад на соҳ саломат ба ватан мо биёем иншоаллоҳ. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.